ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш J. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд, ки пешкаши мо карданд, ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Лақайо, болои аэропорти Кӯлоб гуфтага аст. соҳибшон, шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Лақайо, болои аэропорти Кӯлоб. Опшим 17 сотиқ замин дорад, ки 14 хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухни, аловхона, ҳамин хел чизо дорад. Баня, кухни мега дар дурун шаста, гирди хона маҳкам, дарахтони навниҳол дорад, мега сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. даруни хонаҳо ремонти средни, ҳамин ремонти тоҷикӣ кардагӣ аст, ки рангу борамаш сарфа дар роҳи тирезаҳои нав часпондагӣ аст, ки медонед фақат зиндагӣ мекунед. нархи хона мега бениҳоят арзон мега, сирошона сум далакора мега, ба ҳамин хотир хонара фурӯшта мега 150 000 сомонӣ. бадони азиз, бо арзонам мешавад, наздикӣ шуда, мисол ҳамин хел мағоза, мактаб, чизо, аэропорт, лаби роҳи калон мега наздик аста. на рақамои тоҷикистон ва рақамои Россия аста. дар рақамои Россия имо, ватсап, пайваст доранд. одамони конкретна харидор боша мега, бо арзонтар карда метия мега, сирошона сум дар кора. марамат, дигар маълумоти пурраша гирем. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшии замин, мошин барои фурӯхтан бошад, сурат маълумот чорӣ кунем, фурӯшта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтага аст. паси доми навастройка мега, Мардон, райони Сино. як хонага квартира аст, ки дар сеюм мошина қарор дорад. 33 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона, баня, кухни дорад. хона мегад бо чизи чораш мегад, савдо мешавад, ҳамаи шароитош муҳайё. халаденик дорад, термис дорад, кондитсионер, шифонер, қолин, ҳамин хел чизо аст мегад, ҳамаша қатиш метием. як хонаи зали 6 ба 3 дорад мега, ятага балкон 3 ба 1 мега. соҳибшон сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ. бадониз бо арзона мешавад. ягон духонага ҳам боша мега, болоиш пул метавем, алишам мекунем. агар ки шумо духонага дошта бошед, алиш болоиш сум метиҳад. ин як хонага аст, кадоме ки мехарад арзон мекунем мега, бо чизи чораш ремонти квартира беҳтари. райони Сино, пушти Мардон, доми навастройкаи нав дастай, ки пушти ҳам дом дай. дигар маълумоти пурраша хотон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар ҷамоати Даҳана гуфтага аст. соҳибшон, ноҳияи Ёвон, ҷамоати Даҳана. опшим 7 сотиқ замин дорад, ки ду дар хонаи веремика кардага аст, ки якта ҳоҷатхона ва ба ҳамомам дорад. гирди хона мегад маҳкам аст, сертификат дорад, яъне ҳуҷҷатҳои хона андоз, проектамаш кашидагӣ аст, тайёр аст ва ду хонаи веремика болош пӯшондага аст, ки дарунаш коробка аст, хотон дигаша мекунем. обсвет мега ҳаст мега, гирдашда одамо зиндагӣ доранд. ин хонара мега сирошона пул далкора мефурӯшад бо нархи 100 000 сомонӣ. гирдаш полни худ бо семен блок маҳкам аст, даврӯзаи навам часпондагӣ аст. на рақамои мегафош аст, кор мекунад ва амиран бо арзонтар мекунем мега. соҳибшон, дигар маълумоташа хотон занг зада гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. барадоро, инашам аз шаҳри Душанбе, дар райони Сино, пушти паспортни стол гуфтага аст. соҳибшон, се хонага квартира аст, ки дар якум ошина қарор дорад. доми 4 ошинаи кирпичина, дар якумаш қарор дорад 46 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст. ошхона, баня, кухни, ремонти хона хуб, отоплен, термис, кондитсионер дорад. се хонага дӯстони азиз, райони Сино, пушти паспортни стол гуфтага аст. соҳибшон, доми кирпични 4 ошина мегад, сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ. бо арзона мекунем мега. соҳибшон, дар даруни квартира опшн шифонер, диван ҳама чи аст, неки нагуфтанд, ки инаша метия наметия, инаша нагуфтанд, барои ҳамин худатон пурсида мегиред. отоплени пайвастро якум ошина мега, бениҳоят ҷои хубе, рақамошон аст, дигар маълумотша гирем.
панҷум замини фурӯши назди ҳавлиги Асаибадрон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабоз гуфтага соҳибшон ҷои ободия мега ҷои созшаҳр. Обшим 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки як дар хона дохтага ки як дар хона ҳамчун ёки ошхона ёки ҳамчун хона метавонед ки истода барен. Гирди хона 4 тараф маҳкам аст, айсоби хона мегад, айсоби соҳиби фурӯшандаш ва дарозаи нав часпондагӣ аст. Обсведора гирдашта одамо зиндагӣ доранд. Документҳои ҳамин замин хона мегад, обшим 100% документ дорад. Срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ. бо одамони харидор бошад мега бо ягон сум муомила савдо ҳам мекунем. Дар рақамҳои тисиашон нависага аст. Дигар маълумоти пурра метавонед аз ҳамин рақамҳо гиред. Нархи замин 80 000 сомонӣ бародарон. Лайкора гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорем, падлисаш кунем. Квартира фурӯшии навбатии Асаибадрон қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қоровонтепа, яъне ки маркази шаҳрда. Кӯчаи Дӯстии Халқҳо гуфтага аст, рӯпарои гимназияи Аминҷон, маркази шаҳр мешавад. Ҳамаи самт яъне наздик аст. Бозори Ҳуҷшариф, вокзал, Фаровон, Сомонӣ ҳама наздик аст. Пеши домда мегад Садиқ, мактаб, донишгоҳ, ҳамаш супермаркети ёвар, бозор ҳамаш наздик. Обшим якхонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад, 44 квадрати метр. Хона мегад бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ, ремонтҳои сифати баланд омода кардаги хонаи навастройка дома уже омода. Хоб ремонт 100% мегад, туалет, ванна отдельный мегад, кухни отдельный, ҳуҷҷат дора мегад. Метавонӣ ки мисол уже дарои зиндагӣ кунӣ ёки духонагам кунӣ. Алиш намеша мегад то қассуми холӣ мегад бо нархи 238 000 сомонӣ. бо камтаре дигар арзон мекунем ки илтимос карда ки беҳуда мегад занг назанад, чунки одами коргаре мегад мисол одамоне ки намехӯранд беҳуда вақти хушонанд, вақти ирам нагиранд мегад соҳибшон. Рақамошон ва видео аст, кадомишон мехарен бо қадшон гап занем. замини фурӯши назди ҳавлиги Асаибадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем райони Гулпарвар бадоназиз ки ҷои хуба мега ҳамаи самт мега наздик аст соҳибшон. Обшим дар инҷа 17 сотиқ замин аст ки якта временка дорад, некид сотиқаш мегад як сотиқаш мега 70 000 сомонӣ бародарон. бо камтар арзон мешавад мегад шумо чанд қайи ки гирен инаша маслиҳат мекунед. Гирди ванаш полни худ маҳкам обсуда ва яктага временка дорад. ҷои бениҳоят беҳтарина мега барои мисол хона кардан ягон магазин чизе ки мекунен бениҳоят ҷои хуба. як сотиқаш мегад 70 000 сомонӣ аст. инҷада обшим 17 сотиқа бадон азиз. мисол одамоне мехаридаги мега занг занад бухай дигаша маслиҳат мега мумкин ки 2 сотиқи 3 сотиқи ҳам мумкин фурӯша. рақамошо билан аст, метавонед дигар маълумотша гирен. квартира фурӯшии Асаибадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯпарои парки айнӣ гуфтага аст соҳибшон, лаби роҳ дар доми якум. шаҳри Душанбе, рӯпарои парки айнӣ, сари роҳ дар дӯстони азиз. дигар маълумоти пурра аз соҳибашон. духонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад, 38 квадрати метр, бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни дорад. ремонти хона хуб аст, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ. ина рақамҳои телефоншон дар поёни видео назидак аст. ремонти хона бениҳоят хуб аст ва нархшам қимати 260 000 сомонӣ. духонага якум мошина 38 квадрати метр. нашод чанд қа арзон мекунад намекунад, инаша хотон меписем барои ки гуфтага ки маълумотои пурраша мега тариқи телефон ёки омада аз пеш бинем мега соҳибшон. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро мегузорем ва навори моро дар WhatsApp имотон силкаша падлисаш кунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатии аст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Себзор гуфтага аст. аз роҳи калон мегад ҳамагӣ 1 километр роҳ мегад то ҳамин хонара. деҳаи Себзор аз роҳи калон то хонара 1 километр мегад соҳибшон Файзобод. обшим 50 сотиқ замин мегад дорад ки 14 хона кардаги тайёр ки бо кришаи баландашкатӣ. якта ошхона, якта анҷомат, дутаи дига хонаи дига адела мега ва падвалата дига дӯстони азиз оғул баъз ҳаста як хела дарахтони мевадиҳанда мега ранги як боғбори ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳанда ҳастай. обсветам дорад мегад ҷои бениҳоят хуба барои ҷойгоҳ молон кардан ва барои боғ ҳам мисол хуба мегад соҳибшон. даруни хонаҳо хайр ремонтшон средня барои зиндагӣ мешавад. гилди хона маҳкам
срочно фурӯхта мешавад бо нархи 168000 сомонӣ. 50 сотиқ мегӯяд замин аст. Нархш арзон аст. Хай бо маълумоти пурра аниқташа аз рақамошон гирин. Агар шумо давонхари хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, ин намхе шумо сурат маълумот ҳамаша адресоша нависта қатъи нарху номеротон рӯй кунед, мо фурӯшта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Меҳқалон гуфтагасай соҳибшон. шаҳри Душанбе Меҳқалонда қарор дорад. як хонага квартира бадрон дар якум ошина қарор дорад. 30 квадрати метр хона мегӯяд бо ҳамаи чиза чорааш. якта мебела мегӯяд, якта телевизор, якта кондитсионер, як холодильник ва стиральни машинка, коври амихе чизо дора мегӯяд бо ҳамаи чизи чорааш метиҳем. срочно ремонти хонаам хуб астай. об, свет, термис ҳама чи қоидави дӯстони азиз бо нархи 285000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон. квартира бениҳоят нархш арзон аст ки барои шумо хела вариантҳои хуб аст ки кадомитон аз шаҳри Душанбе тарафҳои Меҳқалона мехарем. маълумотҳои пурра ва аниқташа аз рақамҳои поёнбурда метавонед гирен ва шумо чо кунед лайкора гузорен. агар шумо давонхали бошад реклама албатта рӯй кунед фурӯшта мегузорем. чӣ хонае ки ба шумо нархҳо дар комментари нависен, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон. хонаи фурӯшии арзонак аз шаҳри Душанбе аст ки наздикии бозори Хитой бозор рӯпарӯи корхонаи мебели Ромсар гуфтагасай соҳибшон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки якта калидор, 2 дар хона мегӯяд ремонт дорад ва якта дигаш мегӯяд не. баня мегӯяд оли тайёр нашуда мегӯяд, баняш мегӯяд варемика аст, ҳоҷатхона дорад, ошхона ҳаста мегӯяд соҳибшон. гирди хона маҳкам, яъне ки фақат як дарвозаш мегӯяд майда, яъне ки дарвозаша бояд калон часпонда накунад мегӯяд соҳибшон. хоб ба пеши хона мегӯяд маршруткаи 8143355 7 мегӯяд мегузарад мегӯяд ҷои бениҳоят хуб да мегӯяд мисол то роҳи остановка маршруткара мегӯяд мисол ҷои чора ҳамагӣ аз хона мегӯяд 300 метр роҳ ҳастай. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 218000 сомонӣ барадор, не ки нархи ахиронша мегӯяд дига арзон намешавад. 218000 сомонӣ мегӯяд нархи ахиронша арзон намешавад. ин хонаҳоро мегӯяд опшим уже 4 сол шуд мегӯяд ки мегӯяд тайёр карда мегӯяд соҳибшон. одамони харидор боша мегӯяд бия бида мегӯяд, не ки ахирон нарх 280000 сомонӣ мегӯяд дига арзон намешавад. кадомитон мехаред марҳамат занг занед. хай документҳои хона мегӯяд 100% бе ягон камбудӣ, обсвет ҳамавақт мегӯяд ҳастай. агар шумо давонхари хонаҳои фурӯшӣ бошад ё квартира, замин, мошин рӯй кунед фурӯш дам мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. дӯстони азиз, то видеои оянда худо нигаҳбон.